Салом ба ҳама мухлисони канали Ятаҷрик, хуш омадед ба канали мо. Мо ҳамсӯҳбат шудем бо бародаре ки дирӯз рекламаша баровард ки билет ҳаст, метавонед билет харидорӣ намоед ва чанд тарихи рӯзе ки баровардааст ва нархи билетҳоро навистааст. Вақте мо ҳамсӯҳбат шудем бо ин бародар ва гуфтем ки мо билетфурӯшем, аммо аз чунин хабарҳо дарак надорем. Ба мо фаҳмон ки дар тамоми системаҳое ки интернетӣ аст, дар тамоми системаҳои интернетӣ аллакай билет гузошта шудааст, рейсҳо ҳастанд ба Тоҷикистон. Чунин суханҳо ба мо гуфт. Агар билетфурӯш бошӣ, система надорӣ ки бинӣ ки 1 июл усуф фурӯшда ҳаст. Дар лубои система нишон метиҳад. Нашод аниқ буданаш ягон кас намедона. Аниқша то 30 июна касе намедона. Маҳкам аст. То учена касал тен шава, атминид намекунанд. Агар нашава, атминид мекунанд. Билет 100% возврат мешавад. Ин бародар боз илова дар ин суханҳо ба мо гуфт ки мо аз худо метарсем ва касеро фаҳм нахоҳем кард. Дӯстони азиз, боз илова дар ин суханҳош гуфт ки бародари азиз, нафароне ки мехоҳанд билет харанд, метавонанд аз мо билет харанд ва вақте ки дар Тоҷикистон касалӣ кам шавад, рейсҳо кушода шаванд, метавонанд ба билетҳои мо парвоз кунанд. Илова дар ин суханҳо боз бародар ба мо гуфт ки тӯли 10 сол мешавад ки мо дар шаҳри Москва билет фурӯхта истодаем ва касеро фаҳм накардаем. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ман ба ҳамаи шумо гуфтанӣ ҳастам ки нафароне ки мехоҳанд пешакӣ дар дастшон билет дошта бошанд, метавонанд аз ин бародар харидорӣ намоянд. Аммо пеш аз хариданатон аниқ кунед ки ин бародар ки аст ва бо ҳамроҳи ин бародар боз ҳам ҳамсӯҳбат шавед. Мо танҳо ҳамсӯҳбат шудем ва намешиносем ки ин бародар худаш ки аст. Худо нигаҳбонаш бошад. Аз суханҳои беҳтарини ин бародар шунидем ки аз худо метарсидааст ва намехоҳад ки бародарони муъмини мусулмони худро фаҳм намояд. дӯстони азиз, дар вақте ки рейсҳо кушода шед, границаи Тоҷикистон кушода шед, иншоалло ки баъдан мо дар бораи билет навбардорӣ мекунем ва пешкаши шумо мекунем ки дӯстони азиз, акнун шумо метавонед билет харидорӣ намоед. То даме ки граница кушода намешавад, мо наметавонем ҷавоби аниқ ва навори ки аниқ нест пешкаши шумо намоем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Суҳбати мо имрӯз буд бо як бародармон ки билетфурӯш буд. Худо нигаҳбонтон.